ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. имрӯз пресс-конференсия ва муҳорибаи рӯбарӯи ҳамаи иштирокчиёни финали PFL баргузор гардид. аз он ҷумла Лоиқ Раҷабов ва рақиби ӯ Рауш Манфиё ва мо суханҳои онҳоро бо забони тоҷикӣ барои шумо тарҷума кардем. барои ҳамин дӯстон моро бо лайк дастгирӣ кунед. мо боша наворо оғоз мекунем. саволи ма ба Рауш: барои ман шавқовар аст фаҳмидан, ту ҳис мекунӣ ки роҳи ту дар ин гран-при хеле душвор буд, чунки ту то ин дам бо рақибони хеле сахт вохӯрдӣ ва ба фикри ту ин чиз ба ту бартарӣ медиҳад ё не? бале, ман фикр мекунам ки ҳамаи ҷангҳои ман хеле душвор буданд. ман фикр мекунам ки ман барои дар ин ҷо будан сазоворам. ман бо ҷангварони беҳтарин қув озмоӣ кардам ва барои чемпион шудан боз бо яктаи онҳо вомехӯрам. бале, ин роҳи хеле душвор буд. савол ба Лоиқ Раҷабов: мегӯянд ки аз ғалаба дида дар мағлубият бисёртар чизҳоро омӯхта мешавад ва соли 2019 дар финал ту мутаассифона шикаст хӯрдӣ. ба мо гӯй ки аз ҳамон мағлубият чӣ дарс омӯхтӣ ва барои омодагии худ дар имсола мавсим чӣ дигаргунӣ кардӣ? шом ба хайр. албатта ки ман зиёдтар ғалаба мехоҳам, аммо бале, мутаассифона ман дар финал шикаст хӯрдам. ман бисёр фикр кардам. ман ҳамон муҳорибаро чанд маротиба тамошо кардам, то ҳол тамошо мекунам ва ман дидам ки дар куҷо ман хатогии калон кардам. аммо ин чиз албатта ки маро ба пеш мебарад ва ман гуфтам метавонам ки ман аз ҳамон муҳориба бисёр чизҳоро барои худ омӯхтам ва ҳамаи онҳоро ин дафъа нишон додан мехоҳам. ва боз ин рақиби ман ҳамдастаи ӯст. мутаассифона ман аз Натан Шулте реванш гирифта наметавонам, аммо ман ба рафиқи ӯ нишон дода метавонам ки аз дасти ман чӣ корҳо меояд. савол ба Рауш Манфиё: Рауш, чӣ хеле ки ту гуфта будӣ як вақт ту мехостӣ ки тамоман ММА-ро тарк кунӣ ва акнун ҳозир ту дар гран-при PFL-и. баъди роҳе ки ту тай кардӣ, дар чунин саҳнаи калон қарор доштан чӣ гуна аст? бале, тақрибан 9 моҳ пеш ман ба менеҷери худ занг зада гуфтам: эй Брайан, дигар барои ман муҳориба наков, чунки ман аз ҷангҳо мерам. ва медонӣ, ӯ ба ман якчанд совет дод ва акнун ҳозир ман дар финалам. ӯ аз ман хоҳиш кард ки ба ӯ як моҳи дигар вақт диҳам ва баъди 2 ҳафта ӯ маро дар гран-при PFL монд. барои ҳамин ман ба шумо гуфта метавонам ки ин орзуи ман аст. шумо медонед ки ман бо чӣ гуна рақибон дар ин гран-при ҷангидагиам ва ҳамааш хеле хуб гузашт ва худоро шукр ки ман хуб омода будам ва ман хеле хурсандам ва фахр мекунам ки ба финал гузаштам. саволи навбатӣ ба Лоиқ Раҷабов: Лоиқ, ту соли 2019 аллакай дар финал будӣ ва медонӣ ки дар финал чӣ қадар фишор аст. ту барои худ аз финали гузашта чӣ гирифтӣ? яъне ту чӣ дарсҳоро аз финали гузашта омӯхта тавонистӣ ки дар финали навбатӣ истифода бурда метавонӣ? бале, ман аллакай як маротиба дар финал будам ва ман дар он мағлуб шудам ва фаҳмидам ки дигар танҳо дар финал будан намехоҳам. акнун ман мехоҳам ки аз он ҷо бо камарбанд баром, чунки ман аллакай дар чунин ҳолат будам ки аз он ҷо бе камарбанд баромадам ва албатта ки ин як ҳиссиёти хеле нохуб аст. барои ҳамин ин дафъа ман аз он ҷо бо камарбанд баромадан мехоҳам. ман ин чиза хеле сахт мехоҳам ва бо сухан ин чизҳоро фаҳмонда намешавад. ман медонам ки рақиби ман низ хуб ва сахт омода шуда истодааст то ин ки ин камарбандро гирад. не ки шумо тасаввур карда наметавонед ки чӣ қадар сахт ман ин чизро мехоҳам. ман ҳатто тайёрам ки худи ҳозир барои ин камарбанд муҳориба гузаронам, аммо мутаассифона барои ин кор боз тақрибан аз 20 рӯз зиёдтар вақт мондааст. ман танҳо мехоҳам ки аз он ҷо бо камарбанд баром, тамом. ман фикр мекунам ки аз он ҷо ба монанди дафъаи гузашта бе камарбанд баромадан на он қадар хуб аст, аммо чизе ки дар тақдир аст ҳамон мешавад ва ман сахт мехоҳам ки аз он ҷо бо камарбанд баром. дӯстон, хотиррасон мекунам ки финали ин гран-приҳо шаби 28 октябр баргузор мегардад ва албатта ки мо ба Лоиқ Раҷабов омодагии хуби беосеб ва ғалабаи дурахшон орзумандем. ҳозир боша биён муҳорибаи рӯбарӯи онҳоро тамошо мекунем.